паркҳои фароғатӣ ҷои дӯстдоштанӣ на танҳо барои кӯдакон, балки барои калонсолон ҳам ҳаст. Шумо метавонед бо дӯстонатон ё оилаатон ба он ҷо равед ва вақти худро воқеан хуб гузаронед. Он ҷо метавонед боз бо горгаҳои амрикоӣ савор шавед ё ин ки ягон чизи девонатарро интихоб карда дар худ санҷед. Дар бораи паркҳои обӣ чӣ гуфтан мумкин аст? Он ҷо оби хунук дорад ва ҳиссиёти хунук пас аз фаромадани шадид ба шумо бисёр писанд меояд. Имрӯз мо мехоҳем ба шумо кӯмак кунем ва дар хотиратон орем ки он эҳсосоти гуворое ки боғҳои фароғатӣ ба одамон медиҳад ба шумо ёдрас шавем. Ва имрӯз мо барои шумо силсила видеоҳо аз ҳама хатарноктарин, зеботарин, баландтарин ва билохира ғайриоддитарин паркҳо ва горкаҳо тайёр намудем ва пешкаши шумо мегардонем. Салом дӯстони азиз, дар канали мо хушомадед. Як лайки дигар ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. чунин слайди обӣ метавонад ҳатто як марди калонсолро доду файродашро барорад. ҷасуртарҳо аз баландии бинои 5 шона бе ягон куртаҳои наҷот зуд ба кунҷи рост мефароянд. Диснейленд боғест ки дар он ҳатто дар тобистон шумо метавонед ба зимистон ғарқ шавед. нишебии бо барфи хунук ба одамон имкон медиҳад ки қадқади нишебии барфпӯш ки бо роҳи барфи сунъӣ вале ба ҳар ҳол барф иҳота шудааст чарх зада фароянд. суръати баланд, тез баргаштан дар гардишҳои хатарнок ва дӯстони дар наздатон буда ки фарёд мезананд, ин ҳама моро водор мекунад ки ба ларзиши зонуҳо нигоҳ накарда чиптаҳо барои савор шудан ба горкаҳои амрикоиро харидорӣ намоем. думи талхи скорпион ин на танҳо ба аттраксиони +18 монанд аст, балки мисли онест ки барои ҳаёти инсон хатарнок аст ва бо суръати тақрибан 50 км/соат ҳаракат мекунад. нотарсон бо суръати барқ ба ҳавз парвоз мекунанд ки ин лоиқи лайкмонии шумо аст. аттраксиони монто як чархболи ғайриоддиест ки ин як саёҳати нави девонавори даҳшатнок барои далертаринҳост. пас аз анҷоми сафар шумо на танҳо наметавонед ки ба пои худ рост истед, балки шумо умуман ҳеҷ коре карда наметавонед. слайд дар осмон ин даҳшати ҳақиқӣ барои онҳоест ки дар баландӣ метарсанд ва барои дӯстдорони экстрим орзу аст. слайди шаффоф дар ошёнаи 70-думи бинои осмонбӯси дар маркази Лос-Анҷелес оғоз шуда дар 69-ум фуруд омада ва сафар ҳамагӣ 4 сония давом мекунад. аммо ба ман бовар кунед дӯстони азиз, ин 4 сония барои онҳо абадӣ менамояд. маълум мешавад ки дар Бразилия слайди обие мавҷуд аст ки фаромадани он назар ба карнавали пурғавғо ва манзараҳои нотакрор хеле ҳайратангез аст. суръати фуруд он қадар баланд аст ки он ҳамагӣ 5 ё 6 сонияро мегирад, гарчанде ки шумо бояд ба боло қадам занед ба ошёнаи 14-ум барои фаромадан дар ин слайди обӣ бароед. слайдҳои девонагӣ дар Орландо метавонад ҳатто як марди калонсолро ба мисли кӯдаки хурдсол доду фиғонашро барорад ва дар ин ҷо аниқ шумо касеро бепарво гузошта наметавонед. акнун шумо як слайди ғайриоддиро дар ҷаҳон мебинед ки меҳмонон на танҳо дар рӯи шайбаҳои зимистона аз сатҳи синтетикӣ мефароянд, балки вақте ки зимистон мешаваду барф меборад, ин як нишебии лижаронӣ барои машқҳо ва бозиҳои олимпӣ мебошад. дар байни кӯҳҳои Селвадор як боғи нодири дорои слайди хеле ғайриоддӣ мавҷуд аст ки бо сохтор ва рангаш сайёҳонро аз тамоми ҷаҳон ба худ ҷалб кардааст. касоне ки ба ин хел паркҳо розиянд, онҳо афтиши росторо аз баландии болои маъбади машҳури Майя рост ба лагунаи зеботаринро ба даст меоранд.
виҷагии ин слайди обӣ на танҳо дар баландии он, балки дар зеботарин манзаре мебошад. Онҳое ки ҷуръати лағжишро доранд тамошо мекунанд. Energylandia дар Полша як боғи рекордӣ аз рӯи шумора ва навъҳои горкаҳои амрикоӣ мебошад, ки дар ин ҷо навъҳои ин горкаҳо ба нақбҳои афтиши озод бо даҳҳо чархзанӣ, обӣ ҳам барои кӯдакон, ҳам барои калонсолон ва аз ҳама бештар ва сахттар афтиши шадиди ба таври қатъӣ +18 ва муҳимтар аз ҳама, шумо барои даромадгоҳ як бор чипта мехаред ва чӣ қадаре ки хоҳед дар ин боғ сайру гашт хоҳед кард.